имрӯз ба хоҳиши тамоми муҳоҷирон дар бораи Salom Beeline, engine Beeline бо шумо суҳбат мекунам. салом алайкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз тасмим гирифтем ки рости гап ба ман бисёр смсҳо меояд ва инчунин дар комментариҳо ҳасташ. шояд 1-2 таша дар рӯи экран монам. Дар комментариҳо ҳам бисёр менависанд бародаро барои чӣ Salom Beeline маҳкам шуд. мо пурсон шудем, бисёр муҳоҷирон мисол Salom Beeline-ро истифода мекунанд барое ки ба рақамҳои расиям метавонед ки регистратсия кунед ва бисёрам осон аст ва инчунин дар Россиям шод мепартоен ва суҳбат мекунем ба хона. Ба ҳамин хотир хостам ки барои шумо як дар бораи ҳамин Salom Beeline маълумот гираму ба шумо мисол фаҳмонам. Рости гап ҳамин видеоро ман ба хоҳиши шумо кардагим. Ба ҳамин хотир ман бо компанияи Beeline суҳбат кардам ва инчунин дар фейсбукам навистам. гуфтам ки барои чӣ Salom Beeline мисол маҳкам кардан ё ин ки умуман кор накардестаем. бисёри бародарону хоҳарони мо гуфтум интизоранд ки мисол кушода мешавад ё не. мисол барои ҳамин ман хостам ки аниқ як ҷавоб гирам ки интизоранд мақсад бародарону хоҳарони ман. баъдан ба ман ҷавоб доданд ки мутахассисони ҳамин соҳа мисол кор кардестанд, яъне фаъолият кардестанд барои кушода шуданаш. фақат аз мо узр пурсидан аз истифодабарандагони ҳамин Salom Beeline узр пурсидан, гуфтанд ки интизор шаванд, ҳатман кор кардестанд мутахассисо ва шавад ба шумо хабар медиҳем. баъдан ман гуфтам ки дубора фаъолият мекунад Salom Beeline, гуфтанд ки бояд кунад. гуфтам ва мо ҳам барои шумо мегӯем ки сабр кунем бародарон, иншоалло ки шавад боз мо ба шумо хабар медиҳем. барое ки мо гуфтем ҷавоби аниқ мо дар расонем. гуфтанд хоб, ҷавобаш баромад, яъне фаъолияташро сар кард мисол Salom Beeline, ҳатман ба шумо мерасонам ва инчунин шояд видео карда барои шумо расонам. инчунин ба мисли engine гуфта будам ки мисол интизор шавен, иш нашуд мисол дигараш мебарояд, ҳатман баромад ва инчунин мобигап аст. мисол метавонед ки истифода баред то Salom Beeline кушоданашро мисол метавонед бо мобигап истифода баред, яъне Babylon Mobile. ва рости камтар гуфтем дигаргун кунем, мисол дизайни қафора мисол пешравиё кунем гуфтем ва инчунин дар байни ин пешравиё гуфтем ки акнун дар видеороликҳои оянда тасмим гирифтам ки бо тоқии тоҷикӣ мисол баромад кунам ва бисёрам ба ман маъқул аст. хулосаи гап ки ҳамин қадар видео карданӣ будам. ман бисёр видеоро дароз кардан намехоҳам. ҷавобаш баромад бо ҳатман ба шумо мерасонам. барои дастгирӣ танҳо дар ҳамин видео лайк монед ва видеоро тақсим кунед ба бародарону хоҳарони худ. шояд барои онҳо ягон фоида мешавад. интизор мешем, баромад ҳатман ба шумо мерасонам. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.